Милиция шаҳри Исфара аз боздошт ва ҷалб шудан ба ҷавобгарии ҷиноятии сокини ҷамоати деҳоти Навгилеми ҳамин шаҳр Бахтиёр Маҳкамов ҳамчун қаллоб хабар медиҳад. Гумонбаршуда ба хариду фурӯши чорво машғул шуда, дар 5 ҳолат бо роҳи фиреб моли калони шохдори сокинони маҳаллиро насиҳа ба даст оварда, аз пардохти маблағи ваъдагии муқарраршуда сарпечӣ кардааст. Гумонбаршуда қисман ё пурра маблағи ваъдагиро ба соҳиби чорво пардохт накарда, ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода бурдааст. Масалан, сокини ҷамоати деҳоти Лакони шаҳри Исфара бо нархгузории 11500 сомонӣ як сармоли калони шохдорро моҳи майи соли ҷорӣ дар ихтиёри ӯ гузоштааст, ки охирон 2100 сомониашро баргардонида, боқимонда 9400 сомониашро барнагардонидааст. Ҳамин гуна шеваи қаллобиро милитсияи шаҳри Панҷакент дар асоси муроҷиати шаҳрвандон ба қайд гирифт. Меҳроҷиддин Ҳотамови 32 сола сокини шаҳри Панҷакент дар қаллобиҳои бисёр лаҳзаина гумонбар аст, ки маҳаки асосии он доду гирифти насиҳа ва хариду фурӯши чорво мебошад. имрӯзҳо қаллобӣ аз ҷиноятҳои паҳнгаштаест, ки милитсия ба қайд мегирад. Милитсия тавсия медиҳад, ки ҳангоми доду гирифти пулӣ, савдову тиҷорат шаҳрвандон эҳтиёткор бошанд, то ин ки ба доми қаллобон наафтанд.